Ama kasa assalomu alaykum. Seyum Buray. Комментариото напишем, ки ози ҳақорат мекунем. Извиза дро. Қасди ма мегирим ози извиза. Сеюм навор мунай. Ижне ки мо катям извиза подключаться кардан тонем. Ай би интернети Америка бошо. Опа. Оз аст Олим? Салом алейкум. Оз аст. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Коротон хуб наст? Ну, змешан рамон. Трети попытка контроля. 2 минут гап занем, уже сеюм бора эфир бромадистем. Ана бачое ки ширкатои нав дорен, амин навори мо хушу гӯш кунем, барое ки извиза зиёдаи 15-16 сол опыт доран. Саволое ки ман метиём, ин саволо непосредственно шумо да метиён дар вақти пур кардани грин карта. Ё худтона ё ки шогирдотона гап зен, амин навора хушу нигоҳ кунад, то ин ки хатогӣ пайдо накунем. Баъд аз буридан мардум мера ба умед ки мо мебурем Америка мерем, лекин ба як хатогии шумо метавонад ки Амрико набиям. Анҷа як 10 савол 12 савол тайёр кардагем барои Олим. Олим як бор дига салом алейкум. Ровна як сол пеш ҳам хештагӣ будем гап задем. Бале. Дар давоми як сол чӣ изменения шуд дар ширкати шумо? Агон филиали нав шуде бу? Дар давоми як сол мо филиали нав оиди образование кушодем дар Ашан 4 этаж 16 кабинет масъалаи хондан дар хориҷа. Дар Канада, Чехия, Амрико, баъд Англия. Анамин барномаи нав кадоме ки мехоҳад мақсад ба хониш хориҷа равад, метавонад ҳаминҷа муроҷиат кунанд. Ашан 4 этаж 16 кабинет. Масъалаи хондан. Карта боша чӣ навигари офиси нав кардед ё ки бо ҳамон экипаж? Грин карта не, мо нуқтаи нав кушодем. Офисои нав не, нуқтаи нав кушодем мо. Кай фаъолият мекунад? Аз 1 сентябр насиб иншоалло аз 1 сентябр. Беҳтарин. Мерем саволода бардоро кадомитон савол дорен? Поёнда ҳаст Инстаграм, ҳам поёнда ҷои савол аст, зер кунен саволое. Худо хоҳад то саволои мо тамом шидана, бо Олим ҳам саволое метием. Худо хоҳад рафтем. Олим, саволи ҳамин постоянно медодагим, мо 2 гражданства дорем. Российский, Тоҷикистон. Кадомиш ки подават кунем навсаре? Ва барои чӣ? Желательно гражданствои Тоҷикистон кад подават кунем, ин хубтар аст. Барои ки в любом случае якум шаҳрвандишон шаҳрвандии Тоҷикистон аст. Дуюм ин он аст ки ҳозирашда шаҳрвандии Русия он қадраш баланд нест дар назди сафоратхонаи Амрико. Барои вай хубтар мешад шаҳрвандии Тоҷикистон кади подават кунанд барои виза. ҳам барои грин карта, ҳам барои виза. Одамое ки Россия пур мекунанд, бахшиш гафта буридум, одамое ки Россия пур мекунанд ва гражданини Тоҷикистон бошанд, агар зодаи Тоҷикистон, ино интервюшон Душанбе мемонанд ки Полша? Агар адреси Русия монанд, агар Полша мемонанд, скорее всего, не ки агар ҷои адреси Тоҷикистон монанд, ҷои зисташона, доимӣ ҷои зисташона, фарз кардем Душанбе, Колоб ё Хуҷанд ё ки Ҳисор ва ғайра. Дар ин ҳолат интервюшона шаҳри Душанбеда мемонанд. Значит, в любом случае бояд Тоҷикистона қайд кунанд ақсар. Бале. Барои ки Варшавада баъд визаи Шенген канад дар кор мешавад, камтар мушкилоти худаша дорад. Кадом ҳуҷҷатот айни ҳол лозим аст? биё ин сар кунем барои ки шумо айҳози ман фаҳмидам ки бисёри ширкатҳо айҳози сар кардастанд, шумо ҳам 1 сентябр сар кардастем. Бале. Вақти сар кардани грин карта дар октябр аст. Аз октябр аст. 1 сентябр. мо уже агар хато накунам 3 сол аст ки мо 1 сентябр сар мекунем қабул кардани ҳуҷҷатҳо, ами дархост барои грин карта. Сабабаш дар ин аст ки якумаш ки очереди калон намешавад. Ами одамое ки 1 сентябр меспоранд, аз онҳоро якум пур мекунем. Масалан, ам квитансиям хемирад 1, 2, 3, 4, 5 ва ғайра.
Аввалора мо якум пур мекунем, баъд моҳи октябр бо омодаги оша дальше бо пур кардан мегирем. Пешакӣ падават кунанд хуб аст, масалан ягон информация агар норасоӣ кунанд, онҳо ба вақт мешавад ки ҳамин информация ҷамъ кунанд. Фарз кунем сурати фарзандаш намерасад ё ки шавҳараш намерасад, успеҳ мекунанд барои ҳамин суратҳоро ҷамъ кардан. Фарқаш нест, метавонанд октябрдан биёянд, лекин октябрда уже ки система ки кушода шуд, запрос бисёртар мешавад ва дар ин ҳолат одам кораш метавонад ё қафо парад ё ки мақсад монад, барои вай хубаш мешавад ки пешакӣ споранд, дили пур кардӣ, баъд уже уверен мешаванд ки анкеташона пур мекунанд. акун барои ҳозир споридан кадом ҳуҷҷатҳои споридан дар кора? ҳуҷҷатҳои лозима ин загран паспорт, метрика, мана ин дута ҳуҷҷат барои ҳама аъзои оила. Агар загран паспорт надошта бошанд, паспорти дохилишона истифода мебаранд, яъне тоҷики паспорти внутренӣ мегӯянд. Агар дар ин ҳолат ҳам фарз кардем паспорти тоҷикӣ ҳам надошта бошанд, танҳо метрика, яъне шаҳодатномаи таваллуд. Загран паспорт барои чӣ мо талаб нему, мақсад мехоҳем ки пешниҳод кунанд, чтобы фамилия номшона аз рӯи загран паспорт пур кунем. Ман усолан такрор карда будам, бо ин солам мегӯям, фамилия номтон агар аз рӯи загран паспорт мо пур кунем, шумо дигар загран паспорти нав намегирем. Агар шумо гӯем ки не, ман загран паспортам дар хонаи ман намедонам, ҳамаха метрика карди пур кунам, мо пур мекунем метрика карди, фарз кардем ба ҷои х монем, агар шумо маҷбур мешавем ки бо загран паспорти нав гирем. Барои мо чтобы вайтон масрафон калон нашавад, дошта бошем пешниҳод. Балкун загран паспортошон гири хубтар меша, барои чӣ? Барои ки ягон хеле изменение шавад. Як солам ки карда будан загран паспорта маҷбур карда будам, баъд дарди сар мешавад. Хайта дальше озираш за пешай пода чанг надозем. Вай аз моҳи октябр маълум мешавад. Бале. Хоб. Процесса нақд мекарди? Амин одамо шумо да муроҷиат кардан тариқи ман медонам ки шумо дураи Тоҷикистон масалан одамое ки дар Россия ян одамое ки дар Амрико ан дар дигар давлатон тариқи WhatsApp шумо да ҳама документошона пешниҳод мекунанд. Правильно? Бале. Бале, мо дорем онлайн қабули дархост, одамоне ки аз Тоҷикистон берун аст, мо қабул мекунем документошона ҳам онлайн. Барои ин мо отдельно маълумот дар Инстаграм мемонем, номерои WhatsApp ки қабули дархоста аз хориҷи кишвар қабул мекунанд. Чӣ сурат, чӣ документ бошад, ҳамаша аз WhatsApp қабул мекунанд, пур мекунанд ва кодошона тариқи ҳамин номерои WhatsApp равон мекунем. Одамое ки муроҷиат мекунанд шумо да фарқш нест, берунаи кишвар, дарунаи кишвар, процесси коришон чӣ хелай? Берунаи кишвар ё ки дарунаи кишвар, аввал мо мепурсем ки мақсад муҷаррадан ё ки оилавӣ, баъд мегӯем кадом ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кардан дар кунишад, не ки шаҳодатномаи таваллуд ҳатман барои ҳама. Барои чӣ ман мегӯям? Барои ки инҷа ҷои таваллуда мо бояд точно нависем ки ҷои таваллуди ҳамун шахс дар куҷо аст. Агар мо ҷои таваллуди шахса фарз кардем гӯям ки ман ҳозир шаҳодатнома надорам, гум карда гӯям, не ки ман 100% медонам ҷои таваллудама, дар ин ҳолат мо қабул мекунем ҳамин информатсияро. Лекин баъд уже ҷавобгарӣ, уҳдадорӣ дар гардани мо нест, дар гардани мо одам мешавад. Барои мо аввал метрикаю загран паспорта қабул мекунем ва баъдан мегӯям ки дар куҷо рафта сурат гиранд. Агар фотосалони фарз кардем бисёр вақт дар Россия фотосалонон қасос сурат намегиранд, мо мегӯем ки куҷо рафта сурат гиранд. Агар тонанд сурати хом гиранд, равон кунанд, фотографои мо через платни программа худашон параметрашо подбират мекунанд, туғрӣ мекунанд ва дар ҳамун папкашон сохранӣ мекунем ва баъдан пур мекунем. Процесс ҳама хел аст. Аввал полностью ҳуҷҷатҳои қабул мекунем, суратҳои ҳамаш ки комил шуд, пурра шуд, баъд уже пур мекунем дархостша. Рас нашуд суратҳоям гап зади, шумо на точкаи худтон надорем куҷо рафта муроҷиат кунанд ё ин ки мефаҳмонен сурат диде? Не, мо точкаҳомон ҳамаш фотограф дорад, ҳама точкаҳомон фотограф дорад, қариб 8 точка дорем дар шаҳр насиб бошад иншоалло мекушоем, ҳамаш ба фотограф ҳаст, озод метавонанд раванд, дар ҳамҷа споранд, ҳамаи дархосто главный офис оварда мешавад, яъне ҳаминҷа офиси худам ба мебиёрам, аз инҷа баъд барои пур кардан мо тақсим мекунем. То чанд сола метавонад спорад? аз чанд сола? аз чанд сола акун аз рӯи қоидаҳои грин карта аз 18, сини 18 бояд споранд, то фарқаш нест чанд сола, то чанд сола ограничение надорад, лекин синду сола аз рӯи қонуни қоидаи грин карта аз 18 сола гуфтагӣ, 17 сола ҳам метавонад низ
спорад ва проблема нест. 17 сола бошад метавонад спорад. Лекин желательно аттестат синфи 11 дошта бошад агар 17 сола бошад агар. Барои ки имсол барои аттестат хеле проблемаҳои калон кардан. Бо як саволи ман мекшитаги оиладорум танҳо спорем ё ки оила монкати кадомуш хубтаре? Суратҳои кӯдак дар кор аст ё не? Оиладор бошед, ҳатман оилатон қатъи според. Гарчанде ки шумо фарз кардем оилатона нияти бурданам надошта бошен, ҳатман оилатон қатъи спорен, ҳатман фарзанд дошта бошен, фарзандатона сураташа спорен. Барои ки мебарен шумо фарзандтона, намебарен фарзандтона, фарзандтона бояд ҳатман нишон диҳед дар ҳамун якум анкетае ки мо моҳи октябр, ами сентябр сар мекунем қабул кардан. Ҳатман фарзанда сураташ ҳатман ва оилаам ҳатман. Иҷа як гала бачаҳоам вақти пур кардан хато пур кардагиян, зану фарзандошона қайд кардагӣ нестанд. Аввали ози ҳам ки азоб кашидистанд. Ҳамин номи янгая мегирам, хеле гирья мекунам. Шӯхӣ рафтем даш. Ту серьёзни баъд гап задисти мардум бечура пеш пуркунӣ биём ҳам хеле хошуд кашол боша, намебиём пеш. Просто рӯзи дуроз буд, камтар корум бисёртарак буд. Монда шудем. 500 тамошкасе камкам ханд охир ки тарсидум. Рафтем даште хандидан суннатай бародаро ҳам ва ханде. Ман сунна. Ай душанбе дурем чи тар спорем, сурат чи тар гирем. Ин чизо савол додан, филиалҳоя гап задем. Имейл. Ҳамин имейл, доштани имейл то чӣ дараҷа осон аст? То чӣ дараҷа муҳим аст дар вақти пур кардани грин карта? Ана баъд илтимос олимҷон вақти шумо да мебиён одамо ки имейл надоранд, имейлошона кӯтоҳ кунем ки кам баъд дароз баъд мемонанд. Ана бисёри ширкатҳо да ҳаминҷа мегӯм сухан мекунам. Бародаро илтимос имейлошона кӯтоҳ наистен. Худтон да осон мекунен, одамо да Америкада баъд қин мекунен. Иншоалло мебуранд мебиён иҷа азоб мекашанд. Ва имейл имейл надошта бошанд, агар мо имейлшона худамон саздават мекунем. Имейл барои анкетаи якум танҳо барои восстановленияи код лозим аст. Яъне барои кода, агар фарз кардем кода гум кардан, ҳамихел шуд ки код полностью гум шуд, ҳамун имейл лозим аст ки кода чтобы восстановить. Дар имейл ягон чи намебиёяд, на то что буриди ё ки набуриди, на худи код мебиёяд дар имейл, просто ҳамун имейл барои восстановление дар кунҷа як ҷои вай ҳаст. Худатон медони парид, имейла мемонӣ, фамилия, ном, отчество, дата рождения, баъд сабмит мекунӣ, ҳамун кода обратно мебурад. Ҳамун имейл танҳо барои ҳамин чиз дар кор аст. Агар дошта бошанд нависанд, надошта бошанд мо худамон ҳамун имейла саздават мекунем ва вақте ки мебуранд, баъд имейли gmail-овски фарз кардем саздават мекунем ки ҳамин мақсад дар оянда ҳамун имейли постояннеро истифода баранд, чи дар виза, чи дар Амрико. Саволо буд осон саволои более-менее ман да кассация мекардагӣ метавонем то олимҷон. Майли. Нашуд имейлои дароз гуфтум та. То что дароз. Ана рафтем нашуд мошеннико. Хоб. Якчанд ҳолатҳо шудаги ки духтар бача анкетошона пур мекунанд, ёшан айваё бехабар мегиранд, закс мекунанд. Бале, ҳам хеле ҳолатҳо шудаги ман. Совай мебиёд дахтар дарак надора мебиёд ки закс кардианша. Бо гаварид мекунанд ратминид кини ё бача мебиёд ки зан додианша. Ай ҳамин чизо то ин ки чӣ мегӯянд худта обезопасит карданда чӣ бояд кард ки ҳамин мошеннико да нағалти доне ки коду чи аст, доне ки чизи баъд шумо кода роӣ мекунед ё намекунед? Ҳамин чиз да савол. Бале, не, мо кода худи муштари ба метиҳем. Обязательно худо ба шукр ягон кас нашуд ки мо да биёяд гӯяд ки не, мо кодатона наметиҳем. Масъалаи то, что мошенникое ки фарз кардем добавлят мекунанд дар система, ва духтар шавҳар карагӣ нест, бо ягон бачае добавлят мекунанд ки лиш дар болои ҳамин чиз пул кор кунанд. Ин чиза худи ҳамун ширкатҳо уҳда доранд. Фарз кардем аксарияти вақт ман шинда будум, яхе номошона намегирем, яхе ширкатҳо ҳамин корро карданд. Масалан духтар буридагӣ аст, гирифтанд номи худашон як бачаи дигар ки договориться карданд, номи ҳамун бачаи добавит карданд. Дар ин ҳолат роҳ афтода нашавад ҳамун одаме ки буридагӣ аст ва проблема нест. Вақти интервью да спокойно ҳамин духтар, она главный аппликант, яъне главный аппликант, асос ҳамин главный аппликант аст. Главный аппликант вақте ки интервью медарояд, спокойно метавонад гуфта ки ҳамин одама мата добавит кардагиам, ман худам добавит кардагӣ нестам, ман
масалан шавҳар надорам, инам справка аз ЗАГС тасдиқ кунанда ки ман действительно ЗАГС шудаги нестам. И всё, никаких проблем. Спокойно ҳамин духтарба виза метиҳанд, а ин бачае ки номаш дар ҳамин система аст, вай чорни списикда медоранд. И всё. Ягон проблема нест. Баъд як саволи ҳамин киштагӣ, чандта анкета пуркунӣ меша? Якта анкета, як сезонда якта анкета. Яъне моҳи якуми октябр ки система кушода мешавад, сари ҳар як одам як анкета пур карда мешавад. Фарз кардем зан ба зан бошад як бор анкета пур карда мешавад, ба шавҳар як бор анкета пур карда мешавад. Яъни оилавӣ бошад ду код мешавад, ба шарте ки ҳам зан ҳам шавҳар синфи 11-ро хатм кардаги бошанд. Фарҷон барои ки синфи 9 кати ҳозир дар сафорат синфи кардаги брата. мо ҳама хатм кардаги. Синфи 9 кати отказ додестан ҳозир. Барои ҳаму лутфан синфи 11 кати синфи 11-ро хатм кардаги бошад, марҳамат пурсид бо проблема. Дар бораи муҷаррадо гӯем, дар бораи буйдоқо. Одаме ки зан надорад, шавҳар надорад. Вақте мо буйдоқ мегуфтан, ак намедонам бисёро мумкин бихамдан, калимаи нава ёд гире, як китобда наст. Ана ман бояд нависим, якум бор шиндестам. Касе ки зан надорад, ё ки нон шикастагиаю, никоҳ кардагиаю, мақсад туша нигоҳ кардаста, пеши Америка омадан фиктивни ма шумо совет наметим, официально зан гиред. Биёен Америка. Аслан шумо худтон апликант бошен, якум худтон биёя, қафо базан, бачаҳотон биёрен, барои ки камака газоб кашидастем, барои хона ёфтану ҷо кардан, хона нест. Биёям омадагиан ай берун ай забвай ки сарҳад ки ай Грузия ва ай Қазоқистону, Қирғизистону, Узбекистон ҳам омадагиан ки хона надодестян. Тиянам ё ду ё се моҳа залогша пешакӣ тиен мегӯяд, барои ҳамин касе ки омадани расшототу нагирен ки барои фатанно барои хона снимат кардан таги 7-8 ҳазор пул мерад. Агар Нью-Йорк интихоб кунен. Дигар штатода ёфтани хона осон аст. Дигар штатода метонен 700 то 1200, 1300 набинен. Рӯзои наздик насиб шуд видео дигар дар бораи Филадельфия мекунам. Тоҷикони Пенсилвания иншоалло ки мебинем. Ана олим биё саволои подписчикҳо дагузарем. дар бораи маълумот дар бораи документҳои медосмотр пешниҳод кунед гуфтеса баъд аз буридани ин кор. Документ барои гузаштани медосмотр, значит, агар худаш тоқа бошад, муҷаррад бошад, худи даъватнома барои интервю лозим, DS 260 анкеташ лозим аст. Значит, копияи загранпаспорта пешниҳод кунанд, формаи 63 аз поликлиникаи ҷои зисташон гирифта мешавад, сурат 3 ба 4 дона, ковид вакцинация паспорт метиҳанд кунанд, сертификати ковид, анану лозим аст. Да, иҷа савол додиан. Общий тақрибан чанд қадр расход мешавад? Денежное выражение. Если один человек выиграет или семейно? Ҳам оилавӣ, не, як одаму зану шуда, например, хеле гап занем. Фарз кардем, муҷаррад бошад, агар тақрибан то рафтанша, то билет хариданаша тақрибан 1500 $1600 ҳамқа меравад. Агар барои медосмотр ки полни ҳамаш ҳесоб не медосмотр бошад, дар душанбе медосмотр аз 4500 то 5500 сомона. Вай вобаста ай чихели вакцинация дар гудакиш гирифтагӣ, вай ҳамин чиз вобаста. Но в среднем 4500 5000 сомон аст як одамда медосмотр. Вай савол додиам барои медосмотр савол додам нашуд аттестат споридан мо уҷа гап задем ай сар на тамошо кунем худо хоҳад. Нашуд анкетое ки нав бромадагиан кодош слишком баландай 70000 ман дидем. 80000 дидем. Буридаги интервью файрод кардан ягон 80000. Не, ҳозиражда файруд кардагиё то 4500, бюллетен то 4500 буромадагӣ барои ДВ 2024 ба мушоҳида кардан дар кор, дидан дар кор ки мақсад ки то чанда меборад. Ина ҳозир ҳеҷ кам намедонад ки то чандум ҳазорума меборад. Мумкин ки буроя, мумкин ки набуроя, ина ҳеҷ кам намедонад. Барои вай бюллетена пойда, вай бюллетена мебинад. Аку баъди сентябр я бы сказал, файруд мекунанд. Да, баъди октябр, ноябр ҳам хелидан дар кор аст. Ба фикри ман ранги ҳаму да 31 сентябр барои подписчиков просто гуфтестам бахши олимҷон гапта буридем. Баъд аз 31 сентябр уже грин-картои ДВ-ҳои ки 1 сол 2 сол пештара уже ман меша дигар интервюда файруд намекунанд. Ҳамун ҳисоб
интенсивно сами интервью файродкунёшон уже барои соли нав мебиёд. Аямуи соб бисёр ҳамон вақт файрод мекунанд, баъд маълум меша ки 80,000 мо ё ки 90,000 мо файрод кардан ё ин ки не. Ба фикрам бояд файрод кунанд ва ё системашон маълум меша баъд аз сентябр чӣ вай хеле кодо кардагиянд. من فکر میکنم رنگ آفریقا باید کارگیان دا اصول آفریقا ما خیلی شد 63,000 ما آخرون 63,500 بود با فکرم خطا نکنم اگر فرود کردم در رژیونی آفریقا 63,500 بود. Так, دیگه سوالو доброди به همه سوالو تان زن ماتستات 11 نداره میشود. ما گپ زدیم خیلی نوارد تماشا میکنن کامنتور شو روی اصلا برای امریکا رفتن خدا مدل میپور کنم میشد سر مدل نپور کنم میشد نه اگر زک نداشته باشن زک نداشته باشن алоида меспоран ба вақте ки буридан закс мекунанд я ҷоя мераванд ва проблема нест агар никоҳ дошта бошен закс надошта бошен яки фарзандои обши дорен ҳам шавҳар бо фарзандош сурат мегирад отдельно меспорад анкеташа ҳам занаш бо фарзандош сурат мегирад отдельно анкеташа меспорад дар ҳолати кадомаш ки бурид обши баъд закс мекунад баъд аз буридан баъд ҳама каса мераванд ягон проблема нест Калин кода чра сразу намети хай сеюм солаи сеюм бор ҷавоб метиҳем кода сразу мо наметиҳем барои он ки дар вақти пур кардани дар вақти ҳамон октябр дар вақти талотуб мешавад чтобы ҳамин чиз каша нашавад мо ба ҳазурӣ гуфтем ки баъд аз ки там 3-4 ноябр ки мо ҷамъбаст мекунем ҳамаша ҷобаҷо мекунем ба ҳазур омада аз офис ё ки тариқи онлайн ватсап ва ёшона роӣ кунам квитансияшона роӣ кунам мо кодошона метавонем лекин мо ин сол камтарак дигар хел мекунем ҳаракат мо одам нанима кардем ҳаракат мекунем ки давоми моҳи октябр ба ҳамон одамое ки супоридаги буданд сентябр ҳаваи кодошона уже аввали октябр ба равон кунем пур карда равон карда мегирем гап нест олимҷон вақти тиам гирифтем 30 минут биё катихтам хайрхуш мекунем я хандак скриншот кунумта саломат бош баъди ту хай бо ма як дусе камбудиё олима гап мезанам бурор ай эфир бурор имшаб ай пушту гап мезанем ай пушту гап занем гап байни 14 кас майли олимҷон раҳмат калон як бор саломат бош парвиз майли эфир обязательно сохранить мекунем отметить мекунем то ин ки бубинан ака бурор ма печ хеле мебурорам беса хай агар мо бурор имшаб бо як бор дигар бародаро бо оли мо рафиқи наздикем якҷо калон шудем коршона медонам коршон хушрӯай ҳалолай лекин ма то ҳамин вақт ягон каса ягон ширкат надорам барои пур кардани грин-карта танҳо ба одамои боваринок баъд аз оли ман боз якчанд ширкатҳои дигаам метавонам дар вақти навор кунем реклама кунам одамоеро ки мешиносем одамоеро ки падварид намекунам барое ки айноми ман мерафтагӣ пагаҳ ягон хатогӣ кишид номи ман як ганда мекунад номи олима не номи дигаша не барои ҳамин илтимос блогеро илтимос кадоме ки реклама мекунед як бор дигар реклама мекардагӣ ширкатотона аз назар гузаронед барое ки ҳамин подписчико ҳастанд ки мо ҳастем ҳамин чӣ коре ки мо мекунем чӣ рафтуре ки мо мекунем чӣ гапе мо мезанем ҳамину 1%шам худаш заргар гирад 100 касу 200 кас мешаванд бо як бор мегӯм анкетаи пур кардани грин-карта бепул ман навораи пештарама бинен фаҳмондагиам хеле оддии сода када фаҳмондагиам вай қа пул мекуна иқаш пул қимат мекуна вай мекуна ин чизо айби худумтон ту ҳамин чизи бепула ки нафаҳмӣ пул метӣ мекунӣ агар айодаш набуроед пулате кунанд механизм экономикам хеле аяму ҳисоб зикр накунем даомад калон як бор дигар ба тамоми бародарое ки эфирда буден модаро хоҳаро рӯзои наздик як навор мемонам дар бораи филаделфия пенсилвания бо тамошо мекунем як штати дигар барои шумо барои тоҷико нишон метиҳем ҳама касо обод бошем ширкатҳои навмекушодагӣ агар ҳамин наворро тамошо кунем бисёр саволотонда ҷавоб мегирем бо ҳам видеои манам тамошо кунем бехато пур карданам ёд гирем бахилӣ накунем рискқа худованд метиҳад агар ҳама олим дар $1000 гоя як рӯзда кор мекунӣ $1000 кор мекунад агар ман да гӯя ки парвиз та ҳамин рӯз кор намекунӣ ҳамҷад наистагӣ бошад ҳам хеле чор тараф ман хеле даронам ки ман
ҳамун сума кор мекунад. Авай не кам, не зиёд. Тангаш кати кор мекунад. Барои ҳамин ба пеш эҳтиёт кунед худтона, догу бошен, ҳама каса омаден хона марҳамат, адресо маниқ, номеро маниқ. Салом алейкум як бор дигар.